Ишқи деҳотӣ. Чисто гап занем? Ту дар фоча дугонами чӣ гап дорӣ дига? О, ту намефаҳмӣ. Чия намефаҳмам? Маро очам маҷбур кардеста. Вақтиш не фикр мекардӣ, ба маро ба умед намекардӣ. Як тамом. Биё, ту зани дуюмам шав. Чӣ? Мата ягон беномусам? Ба гуфти ту ма да қадира мондам, мара зандиӣ мекунӣ. Талаз додӣ, гуфти шунакам ё мегирам та. Талаз дистодан, ту чӣ гап мезанӣ? Маро очам маҷбурӣ додест, Ситорара. Ман мехоҳам қатъи ту бошам. Мардак нести ту, ваъда хилоф. Дига пешим набро. Ман мехоҳам афти худата бинам. Апай туйдор бигир келин. Гуфтубестан ки тағои арӯс омад. Духтарҷон, кори хайра вақтша намекашонам. Бугӯ, тағои Комрон ма вакил кардам, тамом. Не, хеле намешава. Аввал ҳаққи моро тиен. Ҳаққи моро тиен аввал. Электрониам қабул мекунед? Ай, Охи. Э, ҷа меган, ҳаққи дугонҳои арӯса тиен ку. Ҳаққи дугонаҳои арӯса моҳи асал мерем. Ои, шумо моҳи асал мерекои, духтаро чӣ? Дар Авиасалс ТЖ ҳама билетҳои арзонай. Ҳози Авиасалс ТЖ медорам, ба ҳаматон ая билети Ҳиндустон мегирам. Ҳози ҳаматон да заказ мекунам. Шаявоина шайқа. Охи, арзонам. Худоҷон, бачама ба ҷуфти муносибаш кӯша пир куна, хонаша обод кунаву бахти сафедаш бутя. Аллоҳу акбар. Зулайхо! Фирӯз, куҷо рафтӣ? Зулайхо! Барои чор соат тоқа мондӣ? Ман да ту дар корӣ. Ба ғайри ту ман да ҳеҷ ка дар кор нест. Бадаш. Фирӯз, э, Фирӯз, ту моро шарманда каданӣ. Фирӯз, ту барои чӣ хеле кадӣ? Оча, ман шуморо ба тамоми виҷдонам дӯст медорам. Мехоҳам бахти худма худам интихоб кунам. Трам, Ситора, на ма тра, на ту маро хушбахт карда наметонистӣ. Барои ки ман Зулайхо дӯст. Ман дига ҳеҷ каса намехоҳам. Мед, Ситора, чӣ? Ма да хушбахтии ту дар кор, бачам. Фарқ надора, кира интихоб мекунӣ. Ман намедонистам, ки шумо ҳамдигарта дӯст медорем. Агар не, дар байнтон намедуромадам. Э, туфлиша дизидам. Ба нахоҳ хешои худтонам бидузед. Иқа кали хушрӯ шидме. Тавба кардам, худо. Зангирои азиз, айният ту нагарде. 2 моҳ баъд мӯи сарам меброяд. Бо Аида хушрӯ мешавам. Бо Аида хушрӯ мешавам.